Салом алейкум ба тамоми мардуми Тоҷикистон. Ҳамакаса созен, сиҳат саломате, настроениётон созай, аҳли байтон ҳамакаса созен. Ҳама вақт сарбаланд бошен, хонаобод бошен. Ҳама вақт боварӣ кунем ки ҳамаш иншоаллоҳ соз мешавад. Барои мо паника кардан дар кор нест. Ҳамаш 100% иншоаллоҳ худо хоҳад соз мешавад. Барои ами Самара, Самарская область, боз мегум ҳамада саломи хидмат расонданем. Хоб, ин видео барои чӣ видеоро ман сабт кардастам? Якчанд саволо бисёр шудагиан. Ами адно и то же мепурсанд бачаҳо, менависанд, занг мезананд, аҳволпурсӣ мекунанд. Ҳаматонда гап надорам, ҳаматонда миннатдорам. Ами шумо ҳастем ки мо ами вақт ёфта бо ҳамин видеонавора сабт мекунем. Канали UGP Ҷаволон хеле ки медонем 2017 сол агар хато накунем саздават шудагиай, 17, 18, 19 як обороти калон гирифтагиай, баъд 20, 21, 22 айни ҳол то ҳам 21 камтарак гуфтигапҳо пешравиҳо буданд ва ба ҳамин хомӯшӣ паузаи калон шуд. хитон ба фикрам медонен кадом нафаре ки маро хушрӯ мешиноса, қати ман пастана 24 соат дар алоқае ва медонад. Кадоме ки намедона, ҳамин видеонавора ман сабт кардастам. барое ки иҷода ҳам аудиторияи реп ҳастай, чиста аудиторияи блогингай ва ҳастанд нафарое ки просто мехоҳанд аҳволпурсӣ кунанд ки ҳамин мардак чӣ хелай. Чӣ хел дидестем? Худоро шукр, сиҳат саломатем. Ҳамаш 100%. Настроениёмон худо ба шукр, ба хости ҳамин худованд шукр гуфта, ҳамин зиндагиро пеш бурда, кор карда гаштем. Шанбе якшанбе ман выходной дорам. ҳамин рӯзои выходноё метавонам ягон навор сабт кунам дар канал Партон. Хоб, анака ба саволо наздик мебием. Бачаҳо пурсидестанд ки акаҷон ҳамин ягон трекои мошине мешава бо мисли пешина. Ака мисли пешина ҷураҷоно трекои мошине в каком плане? Ман мисол усини солда нестм айни ҳол ки ягон каса дисид кунам, ягон каса мақсад доказат кунам ки ман этида зуртарам, да ҷодаи реп мақсад, ягон кас да намёктем. И чизо будано 15 сол пеш мақсад чӣ хеле любой пацан да хунаш ҳастай, ҳамин чиза нав сар мекуна, мехоҳа як кас да ягон чи доказат куна, мехоҳа нишон диҳад талантша, маҳоратша, мехоҳа ки ӯро дар омма уважат кунад. Лек айни ҳол дар бораи репи тоҷик ман ҳечи гуфта наметавонам. Ман абсолютно ягон каса тамошоам накардастам, вақт нест гӯшам накардастам ва ай репи тоҷик ман абсолютно ягон информатсия надорам. Лек барои чиста аудиторияи худам гуфтастам ки трекои мошине чӣ хеле ки шумо гуфтем, трекои жёстки, ҳамун битое ки чиста стили андеграунд, ҳамун снерое ки мезананд, ҳамун басое ки чӣ хеле стерео да гӯшотон медроянд, ҳамун чорни фон. Просто чӣ хел бигӯям, чӣ хеле ки ҳамин Влад Тату гуфт 22 сол кадоме ёд дорам надорам, мо як албом сар додем дар ВК-и май ва як трекаш дар ҳамин канал охирон видеода партофтагиам. Аю албом рости гап ман ҳеч аждад накардам, просто ҳам хеле набистра як запис кардем партофтемша. ҳамин мардак хост як чи бурора ки ягон трек кади выстрелит кунем. хай шояд ягон вақт мешава ягон треки хеле мекуниш ки ягон клипчаш кади ки хайо шояд выстрелит мекуна. Лек ма лично ма айпаи ин нестам. Ма чиста айпаи пешравии зиндагиам, дига плано дорам дар ҳаёт. В общем, мара ба фикрам фаҳмидестен ман чӣ мақсад дорам. Ман барои чӣ бигӯям, барои популярнӣ шудан, барои
мара да беруно шиносанд, мо хеле рэп исполнитель нестем. Просто стили андеграунд, направление ҳами кӯча, ҳами чиз данный момент спрос уқа надора, лек мо яке основателои андеграунд дар Тоҷикистон ҳастем, будем ҳастем ва то охирам мемонем. Ягон хелваз намешавад. Барои ҳамин интизор шавем, шояд мешава ягон чизи мощне. Просташ хеле ки мегам, ҳамин вақти дар байнат фарз кардем ягон одами творческий боша, та ракат мекунӣ ки творчество как ягон чи сар кор кунӣ. Вақти дар бара чиста работягон, вақти дар бара чиста пацаное ки ҳамин зиндагиро пеш бурдестанд, як мақсад доранд, кор мекунанд, чӣ хеле кунем ҳамин фарзандо гишта намонанд, ҳамин аз души зиндагиро пеш барем. Чӣ хел ту дар байни ваё мегӣ ки братан биё ягон видео съёмка кунем, биё ягон хайп бизанем, биё ягон трек кунем. Ваё намефаҳмам. Ваё мегам братан ту чӯ кардести? Барои ҳамин ҳайҳо вобаста ай кругам аст, лек ма барои аудиторияи худам гуфтаистам ки вақт иншоалло ҷудо мекунем, мешава ягон чиз. Ин ҳамин дина канал дуромадам, просто компютера гирон кардам, ютуб дуромадам, счётчика нигоҳ кардестам, 63 000 задай. Ман ягон кор абсолютно накардам. Видеои акай Амир 2 сол пеш дар подземкаи Vivaland 63 000 задай, счётчик дар 48 соат. Хай ютуб значит гирифтай, рекомендованида ҳамон видеоро партофтай. Хай ютуб да чиста респект аз души гап нест. Значит канал рӯз ба рӯз ҳамин рафтестай. Хомӯшӣ ай тарафи ман ҳастам, но канал ҳар рӯз кам-камам боша. Подписчикҳо подписатсия кардестиян, просмотрҳо рафтестиян. Но чӣ хеле ки медонед, дар Россия просмотра и реклама, монетизация отключат шудагай, но ҳаст какие-то там доллары, центы мечака, но вай муҳим нестай барои мо. Муҳим мо дар ҳамияе ки худоро шукр зиндагӣ нормально рафтест, фарзандако хондестиян, шкамакошон сер, худо ба шукр крыша над головой есть. Ҳамин ҳаракат мекунем ки бачаҳое ки гирда атроф мондан, аваёро дастгирӣ кунем, якшон душавад. Хоб, насчёти переселения камтарак гап мезанам бачаҳо. Дуюм каналам дар официальный канали Ҷавлон Назаров уҷада чиста фақат насчёт программа переселения. Уҷада ма рӯзои наздик худо хоҳад пага агар вақти ёбам насчёти ипотека бачаҳо ма гап заданем. Насчёт ипотека мо ҳамин 2 сделка уже гузарондем. Якум сделкаша ман худам лично гузарондам в качестве риэлтора. Ман худам риэлтор нестам, но бо ёрии як юрист шиносмон ай тарафи покупатель риэлтори ма сделкаи худам ман худам гузарондам. Ай тарафи продавец риэлтор буд. Вақти мо сделкамона через ВТБ гузарондем, договор купли-продажи, кредитный договор ҳамаша подписат кардем. И мо наздиктар шинос шудем хати риэлтор ва баъди сделкаи худмон мо як бародари наздик монда, як духонагаи дига торӣ кардем бо дастгирии ҳамо риэлтор. Ман наздиктар бо тонам агар ягон интервью дар дим каналам қатъи вай мешава. Агар нашава хай дар бораш метавонам камтарак гап занам. Ҳамаш дар вай канал мешава. Просто информация камтарак дар ин канал партофтестам, што кадом нафари интерес дошта боша марҳамат ӯ канал гузарем. Насчёт ипотека уҷада ма гап мезанам. Ҳамин бародармон дар дуюм сделкаша гузарондем, соҳиби хона шуд. Мо ҳам шодем ки ҳам бародар мақсад соҳиби хона шуд. Вози плано дар бо як ду бародарои дига ҳам ҳастанд. Иншоалло ӯ ҳам ҳуҷҷатошона мегирам ва ӯ ҳам ҳамхел сделкада мебурорем, ӯ ҳам соҳиби хона шавам. Худованд ҳамин чӣ бандаи мусалмон аст, ҳамин рӯи олам шахсан ҳамин тоҷикое ки дар ҳамин ғарибаст, ҳамаш худованд ҳамин соҳиби хона шаванд. Дар ҳамин ғарибӣ кадоме боша, ҳамҷа зиндагӣ кардеста боша, ҳамин дар пош хор назана, ҳама каса сарбаланд бошем ва мо дар ҳамин ҷа ки ҳастем, ҳамин дастмон чизе омад ҳамаша мекунем.
бародаро ҳастанд, офис доранд, нашуд документатсия, ин чизош айни ҳол фикр мекунам ки проблема нест, ҳамаш ҳал шаванда. ана нашуд переселения ҷанбаҳс мекунам хеле ки гуфтам ҳамаш дар ӯ канал мешавад. Хуб анака нашуд видео съёмко дуру дароз намекунам, кӯтоҳа как ҳамаша мефаҳмонам. ҳамин айдили худ просто так ради галочки, ради ягон корта пешбарӣ ё ради реклама просто уже монда шидагием. ҳамин таваккал ба худо видео мекунӣ, ку фикр накарда, качествара надида, ҳамин лиш би видео броя. Пауза дами момент хеле чиз намеброя. Анде пауза мешавад, но хеле видео дига намеброя. Броя достойный контент меброя. Наброя значит намеброя. Ами обычный ролик меброя, салом алейкум, худоро шукр мо созем, ягон информатсияи зарур, информатсияи важный бромад мепартоем. А так барои достойный контент кардан хитон медонӣ средства дар кора. Монетизация ақаллан гирон мебуд. мо 3 додаро ҳастам, привлекатшон мекардем, ягон контенти мошини метонистем брорем. барои ин гуфтаистам ки таваккал ба худо, лиш би корта пешбарӣ, ради галочки, реклама, лучше пауза мегирӣ, чтоб мардума надоедат накунӣ. ҳам хел аст. барои ҳамин ҳаматонда боз мегӯм раҳмати калон ки ҳастен қатима. поддержка мекунен, менависен, занг мезанен, ҳолпурсӣ мекунен. ҳамин ҳам худаш тариқи хела давлате. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен, сеҳат сарбаланд бошен. Дуюм канали ма дар кадом нафаре нашуд ипотека, переселения чисто желание дошта бошад, Ҷавлон Назаров подписаться кунед, ссилкаш ҳама дар описания мемонам. ҳама каса обод бошен, ҳама каса аз души сарбаланд бошен. То видеонавораи оянда.